Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангур ва Боғ. имрӯз 26 ноябри соли 2023 мебошад ва ман қарор дорам дар лимонхонаи худам дар шаҳри Душанбе. Ва имрӯз мо қарор гирифтем ки ҳамин лимонҳоро ҳамашро чинем, то ин ки лимони мо, дарахти мо моҳи декабр, январ, феврал 3 моҳ дам гирад ва боз моҳи марти соли оянда шурӯъ кунад ба нашъунамо, ба гул кардан ва бастани мева. ин яке аз дарахтҳои лимони мо. ин дарахти лимон бениҳоят хушрӯ ва бисёр бастааст. бинед, ва шумо аҳамиятиед, агар дигар роликҳоро дидагӣ бошед, аҳамиятиед лимони ман анам хел ҷангал нест, кушода аст. мана бинед, байни якдигараш чӣ қадар ҳаво аст. ҷангал ягона ҳаминҷо аст ки ин ҳам бошад аз сабаби бисёр бастанаш чанд навда боло-болои ҳам омадааст ҷангал шудааст ва ман вақте ки инро чиндам кушода мешавад. бисёр лимонхонаҳо ман меравам, мебинам ҳамин дарахтро ҳамин абрезка накардан, яъне ки набуридан, буриш шакл надодан, ҳам ҷангал шудааст. баргҳояш, ман ҳамин баргҳояш аз они ман нести хел. баргҳояш ҳамихел болош хокистар аст. хокистар. Аз они ман набинед чӣ хел сабзи тоза. ин баргҳои зардро мебинед, ин баргҳои зард ин аллакай кӯҳна шудагиаст, бигзор ғалтад. ин соли гузаштагии барг аст. барг ако 1 сол 10 сол наместад ку. ва ин лимонҳоро мо ҳозир ҳамашро мечинем. ва як маротиба пеш аз он чинам, ман ба шумо нишон диҳам, барои ки дигар ман нишон дода наметавонам. ина бинед чӣ хел бастагӣ. баъд аз чиндан мо ягон кор намекунам, мемонам ки дам гирад. ва ҳо моҳои феврал, аввалҳои моҳи феврал як маротиба об метиҳаму камтар пору рехта чобукча мекунам, майдааку об метиҳам ки ба нашъунамо шурӯъ кунанд. ва ман авай наркинаҳоеро ки дидед, наркинаҳо хам мезанад, ҳамаш мебандад. наркинаҳо ҳамаш мебандад. худо хоҳад соли оянда ман ҳаминҳо ҳамашон поён зада мебанданд. ва ин лимони маро бинед чӣ хел бастагӣ. набинед, завқи одам мекунад мана ин лимонро тамошо карда. калибраш ҳам беҳтарин калибрҳо аст. дар ҳолате агар хунукӣ аз 0 поён фурӯяд, яъне ки дар кӯча яхбандӣ шавад, ҳамон вақт ман як камтарак батарии маслини радиатор аст, бо қувваи барқ ба кор медорурам ва намемонам ки хунук шавад, яъне ки ҳаво аз минусавое шавад, да ҳавои хунукӣ шавад. ана ин дар натиҷа баъд шумо мегиред анхел лимонҳои беҳтаринро. ин бинед, ман оз як навдаи дигарашро ба шумо нишон диҳам. инро бинед. ҳар як лимони калон бастааст. лимон одатан аз қисми поёнаш сар мекунад бастанро, аз қисми поён. ва дар қисми поён мана иноро бинед, ино майдатар. ва дар қисми боло ки баст мана нишон додам. ман вай мана ин тараф ба ин тарафа нигоҳ кунед, инҷода калон мебандад дар қисми болоӣ. ана мана ина бинед, ина калон. ва одатан на лимон, умуман ҳама дарахт дар қисми болояш меваҳояш калон мегӯяд. барои чӣ? барои ин ки дарахт аввал ғизоро аз замин ба боло медиҳад. барои ҳамин меваҳои қисми боло калон мегӯяд. лекин қисми боло калон мешавад гуфта дарахт аввала намонед, ки вай чинданаш душвор мешавад, коркардаш душвор мешавад. ана михел лимонҳои мо имсол лимонҳои бисёр баст. мо аз хунукӣ имон кардем. 1 кило лимон дар бозор 20 сомон аст, 25 сомон аст. бисёр қимат аст. ин соли гузашта 2 сум 3 сум фромидагӣ буд. қиматаш 5-6 сум шудагӣ буд ки калонош буд. мана ин хел бо чӣ гӯям, ҳамин барг мерезад, хасу хошок чизе мерезад дар зери ин
мепусад ва ба поруму бадал мешавад. Дар тобистон бо мо шарбати пору метием, поруи ҳамин навро дар одатан свежи пору мегӯянд ки ҳамро об аралаш карда ҳангоми об додан шарбати пору мерезем, якамам амафосу калиам метием, чунки ҳамин дарахтро ҳар сол ғизо додам дар кор. Мана бинед ки ин чӣ қадар баста аст, ин инҷо биёд. ин чӣ қадар баста аст, ин бинед. Так ба так ҳама бастагӣ. ин лимон имсол аз замин ғизо гирифт ку. ғизое ки ман соли гузашта аз тирамоҳу баҳор ба замин ворид кардам, ҳамашро ин лимон кашида гирифта ба мо дар намуди лимон дод, дар намуди мева. ба ҷои ғизо гирифтааш ба мо лимон тӯҳфа намуд. ва инро бояд ҷои ин ғизо холӣ шуд, бо ғизо андозем. агар ғизо наандозем, мисол мегирем, шумо агар воқ кардани бошед, дарахт шинонданӣ бошед, агар ғизо доданӣ набошад, хубаш накунед ва намебандад. ва бандадам вай касал мешавад ва тез хушк мешавад дарахт. ҳар як дар олам ҳар як чизи зинда бо ғизо зинда аст. одамаму дарахтаму ҳайвонам то ғизо надиҳад, агар ин хел намешавад. камтарак дар шӯрнокии халқи мо бояд дигар кунем, ки халқ бедор шавад, ки дар ҳавлии худ пору дохил карда гирди дарахтояш пошад. як қисм одамо мегӯянд ки мана мисол мегирем, як замин мега 10 сол гандум коридагӣ нест, ҳавай зура мега, ҳавай корим зур мешавад. не зур намешавад. барои чи 10 сол накорида будед ва чи дар унҷа кали фосфор пайдо мешад, пайдо намешавад ва ҳеҷ вақт зур намешавад замин. изилоим 50 сол накорида бошад, то ғизо ворид накунед, вай фаҳмиши кӯҳна аст. ҳамун замини 10 сол накорида кор гандуми зур мегирӣ. не, намегирад. то ғизо набошад, то ба қадри имкон кали фосфор аз азоташ набошад, микроэлементош набошад, шумо аз вай заминҳо ягон ҳосили хуб намегиред. ҳама ҳосил дар зери замин аввал шумо ворид мекунед дар намуди ғизо, баъд мегиред ҳосил. ва анахе ҳосил мегиред, баъд роҳат мекунед ҳосилатон ро дида. шумо медонед ки ман чӣ қадар ҳозир ҳамҷа кайфият карда шудем, ки меҳнати ман чӣ қадар роҳат овардааст ба ман, роҳати маънавӣ. медроям рӯҳам болида мешавад, инро тамошо мекунам. ҳамин лимон ман хонаи хоҳаро мебарам, додаро мебарам, худам мехӯрам. аллакай ҳатта би 1 моҳ 2 моҳ ҳами як оилаи мо, як апо хоҳарои мо ҳамашро мебарам. лимон намехаранд, намехӯранд. як худи ман аллакай 3-4 оиларо агар таъмин кунам бо лимони 1 моҳа, ҳамин хел лимон хона бисёр шавад. агар соли гузашта гуфтам 2-3 сомон шуд, ку умуман 1 сомон мешавад. баъд лимонкорҳо аз лимон парвариши баҳс мекунанд, 1 сомон 2 сомон ки шавад. баъд ман чӣ гуфтанӣ ҳастам ба ҳамун лимонпарварони Тоҷикистон. исор ман дар телевизор дидам, ки лимонҳо ба Хитой рафташтанд. ин ягона имсол аст. барои чи? барои ки Ӯзбекистонам хунукзадагӣ буд. онҷа ки набуд, инҷа омада гирифтанд. соли оянда 2 сол пас Ӯзбекистон боз барқарор мешавад лимонҳояш ва боз фақат Ӯзбекистон меравад. Тоҷикистон вряд ли равад. чунки Ӯзбекистон нағз нигоҳ мекунад, меҳнати хуб мекунад. ҳармо аки чӣ кор кардан дар кор? мо бихоем мевои навда гузарем, апелсин гузарем, мандарин гузарем. ана ҳамин хел ки лимони ман бастага аст, ҳамин хел апелсин, мандаринам мебандад. авокадо гузарем, манго гузарем ва бозорҳои навро мо бояд ишғол кунем. дар ҳамин Турсия ҳам ҳамаи боғҳои кӯҳнашонро канда боғҳои нави бозоргонӣ шинондан. албатта дар роҳи Тоҷикистон мо бояд меваҳои ба мазза парвариш кунему. барои хориҷи кишвар меваҳои хушрӯй, аввал хушрӯй, баъд ба мазза. барои Тоҷикистон хушрӯй ҳам набошад, ба мазза бошад, барои ки мо ба мазза хӯрем. лекин барои хориҷи кишвар мо бояд меваҳои хушрӯй, барои ки бо чашм харидор бо чашм мехарад, дар онҷа чашида намехарад. барои ҳамин Турсия ҳамаи боғашро дигар карда меваҳои хушрӯй, меваҳое ки афташ базеи бозоргир аст, ҳамуна бисёртар боғ карда аллакай ман хондам дина миллиард доллар фоида дида истодааст. хай мо якта ҳамин интиқол, логистикаи мо камтарак вазбин аст.
برای که انتقال لوگیستمون آسان شود چیکار باید کنیم؟ ما تربیه کم میکنیم، خوشمېوه کنیم. پیسته، چهارمغز، بادام، چهارمغز پکان، این بهترین است. یا که انجیر رو خشک کردن در کار، نه همین چیزا رو خشک میوه بسیار کردن در کار که انتقالش آسان باشد، نگهداریش آسان باشد. همدیگران عزیز، گپ بسیار شد. در همین جا من گپم رو تمام میکنم و باز یک بار دیگه امیر رو من میبینم. من بعد چی گویم؟ من لیمون منم خار دارد، من همین خار کلون دارد. میگن لیمون خاردار نمیبنده، همینم خار دارد. و باز یک بار دیگه همین رو میخوام یک بار که دست من بگیرم. بسیار مخصوص شد. همین هم دارم ببینید 5 دونه بست است. 5 دونه بگمونم 1 کیلو زیاد است. اینو ببینید. همه این روز ما میچینیم. خدا خواهد. همدیاران عزیز، در پناه خدا باشید، با گروه انگور و با باشید. من بسیار همه انالیز میکنم که آدما پادپیساتس نکرده تماشا میکنن، پادپیساتس نمیکنن. کدام پادپیساتس نکرد، آینده نوارهای من نمیبروید وایبا. برای همین پادپیساتس کنید که نوارهای آینده من به شما بروید خودش اتوماتیکی شما تماشا کنید. در پناه خدا باشید، با گروه انگور و باغ باشید.